Салом алейкум. Шумо дар канали Нигматов суҳбат бо Нигматов. Имрӯз дар меҳмонии ду шахс ҳастанд, ки ҳардуш рэперанд. Рэп мехонанд, блогерӣ мекунанд, акта дигараш гуфтӣ, ки ҳам фарматсевт кор мекардем, мо нафаҳмидам. Яке одама даъватшон кардем. Ленд, хуш омадӣ. Хуш омадӣ. Ду одамо ҳастанд, ки дастҳои худшон бисёр корҳои кардаанд, ки хеле номошон ки шинохтаа. Гуфта, ки инро дар бораи нақл накунед, ки зан гирифтага, дар бораи нақл накунед, ки фарматсия кор мекунед. Ҳозир ҳамаша мефаҳмед, насиб боша. Хуш омадӣ ҳар бори дигар. Фариҷон, хуш омадӣ. Хай корҳо чӣ хел? Аҷоибот ҷунбидастем айдан. Ҷунбидасти, хай ҷунбидасти чӣ хел? Ҷунбидаста, ки ҳар рӯз ки дар барнома омадам, бисёр одамо гуфтанд, ки яке Мансур даъват кунед, як одамо ки рэперо, мо рэперо ҳамаша мо рэперо омада будем, ки пешаи барнома ҳама рэперо буданд. Хаб бо одамо аҷнигорон будам, барам хаб мо даъват кардем. Бо ино да се бозӣ мондагем, ки як фақат бозӣ сухтан доранд, як сухтан аст, ки агар ҳамон сӯзан мера хайр да мера. Рӯзои наздик мегӯянд, ки батл дорем, агар хато накунем. Правильно? Хати навика, чӣ хела тайёрӣ? Хай шумо бо намедонед системаи тайёритон одамо пеш агои бура машқ кунад, шумо намедонед бо системаи худтон доред. Салом алейкум бародаро. Ана чӣ хеле ки хай худтон медонед, мо Ленд ва бо номи Меҳрож Самиев, яъне фарматсевт, рэпер, рэп артист гуфти гапо. Ана пеш да батл дорем насиб ин ҳафтаи оянда, рӯзи 12 январе, ки тайёриҳо ҷиддӣ бад бидан мисол ва и батли мо хела кашокаши бисёри бад шид. И батл бояд як сол пеш мешид, короче. Баъд ай сабабе ки ҳам хеле технически палатки гуфти гапо хеле мондам хе. Баъд омада ин ахир рӯзша мондан ва бениҳоят чӣ бигӯм жёстки мегӯянд, ку ҳам хеле тайёр буд текстот. Бале аз сабабе ки бародармон Наврӯз Валиев Навик МС, яъне соҳиби уже дуюм фарзанд шидан. Муборак боша. Бале табрик як бори дигар Наврӯз. Ана ҳамин сабаб текстора ҷои дағалша камтар кардагем, минусшон кардем, мақсад гирифтем ҷои дағалша, фикр кардем, гуфтем ба фикр ки уже дар кор нестаида. Мисол чӣ хеле ман музикалон шавам, соҳиби зану фарзанд шавам, ду фарзанд дори, як кас мебура ягон габи дағал мега, уже камтара некрасивай. Ҳамоша минус кардагем, а так тайёри ҷиддиай. Чотки бадай ҳаматонаш дад мекунем рӯзи 12 январ. 12 январ меша. Дар ҷо меша? Дар клуби Прайди назди цирки Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ха, наки гуфтия ки ҳардаш гуфтия ки ба қувватан. Хай яки баъди 12 маълум меша ки ғолиб буромад. Хай баъд зангирӣ чӣ хела Соза зиндагиро пеш бурд. Занг пеш ягон дар кору дар корҳои эҷодӣ ягон зарар расондеста? Не 100% мақсад дида у донистааму медонистам. Пешаки фаҳмоди ки ман хали кор мекунам соат хонага. Мақсад ами ризқи рӯзи ами кору бори ами айда чӣ хел бигӯм видео мекунем туда ами чизой худиш нағз медонам ҳамаша. Соза ягон чӣ харар чӣ намерасад. Зарар намерасад, гап нест. Як овоза буд, разборо буд, фақат дар дари ами интернет медуромади. Line кати Стёпа Ленд кати ҳамин кор чӣ шуд? И кор рости гап чӣ сабаби админи чиданаш шида буд, короче вай вообще админи чид вай сабабаш яъне хизмат рафтани Стёпарам набуд. Мисол вақт то хизмат рафт Стёпа хизмат да, яъне хизмати модар ватан да гуфти гапо, у бачадам гуфти гапо сабр хонем иншолло бо сари баланда хизмат мебуроям иншолло насиб. Ва пеш ай хизмат рафтанаш чизи мо админи чидаги буд батлмо ва ма решение гуфти гапо охирона буроварда будам, ки ҳами батла ман намекунам вообще. Ай сабабе ки ҳам хеле исм мекашан хеле кашокаши итог набуд. Бале вай бо ҳаму видеошон мисол ответҳо ҳастанд, ду та видео кардаги ма дар бораи ҳам батл, ки метавонем дар канали ҳаму Ленд авлод дорем бинан. Сабабшам ҳамҷо ҳамаша гуфтагим, ки ҳам хеле сабаб хати мо ҳам батла намекунам, да мақсад ки чӣ дар кораем. Батли шумо ки мекунед, например ту батл мекунӣ, и Давидов партои батл мекунед, дар мобайли ягон финанси нағз аста? Амун нағзе ки мо мебурем ба о қадар ақорати комментариҳое ки менависанд, сабр мекунем вай ба чен ихча дора мисол. Значит
ҳамин ки шумо ки батл мебаред заш фоидааш ҳаста ки шумо аммо бале зиндаги мода ягон чизи ягон роли хуба бозӣ мекунад финансиявай ки мисол ба ҳамин чиз мо розӣ мешавем ҳозир ай пештара ҳозира осонтар қиинтар шуд агар ба фикр омад пеш сензура бисёр буд да ки пеш бисёри баъд мехабидан дани реперра ки мисол тархи гап наге ҳозир уже состар шуд камтарак сар додаган барое ки репероҳ чун ба ақл шидаган мақсад уже хела калон шидаган мисол аввал ёш бисёри баъд буд реперо ёш бисёри баъд будан мисол чанд хел калон меши уже худа дизо мекаши мисол аммо будан батлое ки ҳақорат пақорат дошт уже баъд я мо ду мо худа тамошо мекунӣ меги ма чӣ мам ҷадам хеле ҳақорат кардам мисол хеле вақти ҷавоне хадам ҷавоне гапи хато ҳама гуфт караган оми овоза омадаги боша хай хабари роста дурӯға як ман рости гап фаҳмидам барои ки як ду пацана омадаги будан гуфтум ҳамин рӯз бояд фавик биёяд катилен биён дикаса мо бояд ҳамсӯҳбат чаем гап занем баъд гуфтум ки занг занам телефон киштаги буд ки гуфтум занг мезанам аки доди худода занг мезанам ки баъд гуфт ки гуфти аки доди худода занг назан гуфт ва уҷо буромадагия гуфт гуфтум чӣ хел буромадагия гуфтум гуфт ва бас кар гуфт ва барои ки канали худаш гузашт чизи худаш гузашт мо бас кардем мақсад қатъи рептиҷӣ чира бас кардем мо проектҳомон ҳамаш дар мо рептиҷӣ 221 суд дар канали акай доди худо мегузаштанд мақсад ба мурури вақт ҳам хеле омад ки хулосае омадем кору бори химо накунем хай ки шумо ки рептиҷӣ буромадем ба хом бехафагия ҳама коро бехафагия чизе ки мақсад хоҳиш кунанд ё ки ягон кору боршон ғалти дами бародарои мо ба сари баландҳо гуфта метонем бирем дар контентошам иштирок кунем дар любой чизиш мақсад мо мир набуромадем ҳар кас айхоҳи кору бори худаш мешава вақте дар уҷа партоем даромадча мо дабитиян химо бикунем бигирем ӯ хубайда не хай аки чи як гапе ки кор дар ҳамуҷа ҳама ёд гирифтага да як чия ки одаме ки дар ҷое ки кор караган ҳама вақт бояд ба розигӣ дутарафа буре вақте ки дутарафа розигӣ мебурад надири корхона ҳаму одам баракат меоянда ҳаму корхона баранд мумкин хайтда ки ту мумкин як кори нав ёд гирифти худда барои ами худда канали адел навӣ карди худда ки бояд хутунда команда кани гам неста ҳар касе ҳаста ки дар ҷои худаш бо одам ҳаста пайдо мешавад тина рафтӣ мумкин дар ҷои та одам дига биё ёд мегирам одаме нест ки боша одаме ҳаст ки ҳар як одам давр дорад мумкин аст ки шумо даври худтона шумо бояди давр истифода барен ки барои ки ту зиндагӣ дорӣ барои ки ту хона уже келин дуровардӣ ӯ келина хӯрондан дар кор иншоалло баъди 6-7 моҳ соҳиби фарзанд мешӣ гуфти ки алназа ту зан надорӣ ина бояд зан гирана батл зада сете дига батл мезада бачади зангирӣ шакарага барои ҳамқа бачаҳо ки дар зиндагӣ дар ҷое ки бояд одам кор куна ҳама вақт бояд ба розигӣ дутарафа бурем барои ки ин чизи хуба ҳамин чизе ки мебурен ҳамдигар фаҳмӣ мекунед ин як чизи беҳтара да зурае ки ӯ одамам ай ту розиай там ау розӣ дар зиндагӣ ягон касе нест ки вобаста корхона бояд то охири умрша кор кунад не мо ин гапа ягон ҷудоиш гап нест одаме ҳаста ки дар зиндагӣ як ҷо кор мекунад 2000 сомон меёбад як ҷо дига ки корш меёбад мумкин 4000 штиян барои дурум бачаҳо бо каналжа подписатсия кунед 221 суай бо рептиҷа подписатсия кунем энфавик канали худаш подписатсия кунен тоқи тв айтича лен авлод дурем подписатсия кунем ман бор гап шумо мегум ҳар як чида мегум ки подписатсия шумо караги пешбарӣ ё мотиватсия ё ҳуй меша ё чӣ қабуд навигарӣ кара мегира гуфте ки ҳамин дар зиндагӣ як одам бояд 1 соат ё 2 соат чина сабрш ором кунад чи тамошо кунад ё як дура китоб хона ин дар зиндагӣ бояд бошад фақат коргӯӣ апши кор шавӣ барои ки ба як вақте меша ки баъд барои истироҳат вақт намеёбӣ баъд ин ҳам хел зиндагӣ худаш батле ки гуфтем ки тайёрӣ дидаистай касе переживани асобина чӣ да наму рӯзи баромадаш да бигем да уҷа мисол вақте ба минусовка мешава батл мисол минусора ки интихоб мекунад батл мо версусай мисол бе минусай ана вақте ки батл ба минус мешава мисол камтара переживатш ту медонӣ ки болои бида уверини мақсад баъд азёдкунишам осонтаракай а версус кишид уже камтара азёдкуниш қинд мешава овоз катия бале фақат голоси холияи мақсад ами азёдкуниш камтар қиндайда версуса меги шояд ман метониста бошам аммо эмоция ки ман навистагим ам текстам хе падаватш кунам да халқ ҳамин чизиш камтар актёришам дар артистиз вай ҳама мисол гапҳое ки ту навистагӣ эмоцияоша фикр карда менависида мисол энфавикам худш ба наздики батл буд
نه در فینال بوی دادی؟ полуфинал короче як чорфинал یک چهار فینال اونجا چند پر بود اونجا 15000 این تو например هم وقتی که tam چی دا بوی دادی چه آدم رو افتاده میشه زیق میشه هم یگون چی بودم اشونه که не ма хуб кардагим احساسی باخت مخصوصا ма бой додагим хеле ма розием ки бой додам ба ӯ тайёрӣ кардагим ма ду батле ки пешаи ӯ кардагиам аҷоиботи бадай мақсад урвеншам хеле баландай аҷоиботай гуфти гапо ай бой додагим ма хирсандам бисёр бародароро зиқ кардам барои бой додагим не ки агар бой намедодам то дина рӯзакора канал надоштам сели ма дига сиҷар шид мақсад ай паи каналам шидам باختش سبب شد که مقصد این امی در не ки زندگی бридак зиқ шидам пушаймон шидам гуфтам чӣ ба ма тайёрӣ надидам تایید ندیدی؟ не هم خرافتی برو اومدی навистам кам навистам мақсад чӣ хеле ки ду батли пештарам да менавистам ҳарифа نه چیز نش بده چی میشه بده اگه نمی زندگی که کاری که نمیشه значит با خوبی دیگه کار شدن نه да да сабаби بهتر. خوبی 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 همین دیدی که اگر تا اونجا میبریدی یکم جا میگرفتی 15000 به کانال به کانال من دیگه زیدنی دام انا که کار خوب شد که از تو توز رفتی سوی لند ماستر روزای نزدیک باتل داره باتلی که خیلی نوی کم با خچه سخته اینم برای خچه حرکتش بازای خچونه داره да да گفت وای که снарядои хичона дорам мумкин ягон чизи тайёр карда боша бомба мумкин ӯ барои ки соперника ҳеҷ вақт аҷдад карда намешавад ки ӯ чӣ тайёр дидага барои ки то ки карта ҳуй набоша ҳеҷ ка дида наметавонад барои ҳам вақте ки кор мекунед ягон корам карден картот номаҳкам кор кунед ки бисёр одамо карта кардан карташона ҳуй кардан нафаҳманд ки оянда ки карта ҳуй боша чӣ гап меша хуш омадем баъд ҳамин рӯзои наздик барои ба наздикӣ пешаи барномаи шумо барномаи баром буд ҳамҷо омадагӣ будам ман рости гап шидам чизи дист заден чизи чӣ мегӯям фристайл мегӯям дар шумо чӣ мегӯям мо қатъи якай берӯз мисол алоқа да прямои ва инстаграм наздики баде мохи мақсад ва чӣ гапи шава прямои менависа ана нашод дисе ки мегӯен да барон бисёриё ҳам хеле фикр кардагиям ки типа ман полни дист да барон задагиам ана уҷа темаи хеле ай номи тема хайбхоҳай худаш ана барои яъне зидди одамое ки хайр мекунанд но адушӣ нестае хайр нема хайб мекунанд мақсадам хеле ясай момент ҳаст одамо барои хайб ҳастай барои хайр ҳастай бале анаму треко строчкаош барои имина ҳамо одамое ки через хайр хайб мекунанд мисол ай хайб мехоҳад хайб қапанд бале ай хайр хайб меқапанд мисол зидди ҳам хеле одамо буд зидди ҳам хеле ақидо буд баъд уҷада бо строчкое буд ки шумо мисол ба букмекерски ширкато кор мекунед мақсад комментарий меге закрепид мекунед тудасуда мекунед хайр мекунед тада букмекерски закрепид кардагай да тана ягон мачидмо мисол ван хебед навистагӣ нестае мисол мақсад ки ҳами кор кам тарак лагишна хатоай ма гуфтам ҳаму строчкаҳои трекман мисол ба ҳами равонашидагиай аз ҷумла яъне канали авлод медиара медонам ки яке аз каналҳои популярни дар тоҷикистон озираш дар рафтестай мақсад ки ҳамоам ширкати букмекерии тенниси қати кор кардестиян ама уҷа просто як xbet гуфтагим ака ҳамашон як чизанҳо но ма имина прямой бугӯй дист да барон дист да авлод ё ки хези авлода задагӣ нестам мисол ма просто фаҳмондагим ҳамхи ки ҳами имина комментари да бетинқатӣ кор кардан кори хатоай да мақсад мо дар пеши чимо дидагем ки одамо ай пишти ӯ чи чиз бой додагиан чизе ки қимор ҳама вақт қимор буд мемона ки и чизе морам дашт нагам одам любой касе ки дар ҳамин стадия гузаштагиай худаш зиндагиша дидагиай чӣ шидага бисёр одамо гуфта ки хонавайрон шидага бисёр одамо бесоҳиби чӣ шидага одаме ки миёнаш бастагӣ то 1 миллион будагиай ку ба худо то 1 миллион минус рафтагиай барои ман фаҳмидам мақсади трек асос ҳамин буд ки зидди одамое ки через хайр хайб меқапанд мисол ба ширкатҳои букмекерӣ кор мекунанд ба қисми бозӣ мегзарем дар қисми бозӣ ҳаста ки се қисми бозӣ ҳастанд якум қисми бозӣ ҳаста ки дар мобайни ҳар ду дусатсимай ман мобайни шумо буромадагием дар мобайни ҳар дусатсимай репи ки шумо хондагин ман як рептон интихоб мекардам мемонумтон 30 сония вақтон метиҳам шумо ҳар ду ёвен ҳамун чиза ёфтен ҳар дутон ҳамун даташ ҳамун гуфт ҳамун моша гуфт
ҳамун вайша моша гуфт солша гуфтам мошафти солшафти ҳар дагар туғри гуфте як меша не як намеша дамобай ма даташа вибирад мекунам то дата точни не наздик дата наздик наздиктарин дата ки мегӯ шуд якми ин меша дуюмуш ай мо меша популярни бозе ки киндер меша дар модурини киндер шумо ҳам дай боз медиҳед ин бозида ман медурам неки агар ки ман пула баридам пули ман хайр мера беҳтарин тамом худо шумо шудо баъд охирашда ё меша роли кира бозӣ мекунад ман ай бозӣ мебурам ту мара гап мезанӣ ки ман роли чи образа нишон метиҳам мада меги ин ман нигоҳ мекунам ки угадат кард бозӣ як таи дорен агар ки баъзе ки юдо ёфтем рангам пеналтиш мекунем футбол борӣ ёфти бо плюс ёфтем задан мегирем на ами кадом наёфт як дақиқа мекунем як дақиқа дар ҳар як образ образа барои чӣ ки мегӯям шуд баъди ин бо суҳбат мекунем меша гуфта боши образисти сахте қабуле мекунам даври якум реп бояд ёванд солша моша айхучуна фақат боз якум гӯш мекунем фавика си сония як бор угадаткин дорем рафтем июл дай ба фикрам моҳи июл солаш 2019 моҳи июл нав то чӣ на стопиш кунам вақта 7 моҳ пеше хайр нашуд 17 секунда стоп кардем моҳи чӣ гуфтӣ июл не хато кардӣ ин суруд 12 май соли 2019 и дар канали дига касае набошад номардо агар июл ҳам мегуфтку и чӣ айти пеш мепартоя ти хато кардӣ туғри мая партофтаи нома и партия ба тарафи запис кардӣ хитка фаҳмидия бале озанакмата сония тамемонум тайёрӣ бале рафтем трек короче қатъи аликай трек 1:16 финалаи номаш ана вақте ки аликай москва омадагӣ буд ҷа вариант мешава занг бо дӯст аликай омада 15 секунд шуд короче ҳам мо январ вариант таиҷада ҳам семоҳада омадагӣ кадомаш як моменте ки зурай моменти гармӣ короче давай бикшиша стоп 29 секунд тамом шуд вақтда августи 2019 августи 2019 конкретно наёфтӣ январи гуфтагид буд январи 27 январ 2019 хаи бозӣ кан хеластае ки одам бояд ҳар як чизи худиш карда қалам бояд як ма гуфтесам ки ба ёд овардам вақте ки алик дар россия буд гуфт трек мақсад план кашидем баъд вай одих шуда донишгоҳуш омадаи россия ма ҳамра гуфтам ё семоҳада буд январашда буд як хепе хикая соли 2012 законда реп буд сифи 5 будам як кӯдаки хира медони суруд ҳам медони суруд ҳам медони то мерем суруд ҳам донӣ агар тайёрӣ рафтем сурудои хичо даже клипш кадаги не ман клипша мефтем худо ки мо аз касига фартак набоша 2019 2019 10 секунд мон вақт тамом марамо шумо гӯш дорем ноябре ноябр 2019 хато карди 25 феврали 2019 ноябр феврал ина
این MP3 شمونده کانال پیشینا خای فایق جون نفتی با خطا کاری خاک حوزه کیلان ماست ریووا میدونم تو دوی دادگیتی برای که دار تازادی ای گاردون میرم کلام ماست ای تصوری میوم شپوزی بوار که خودش گوکی کیای گویی ایمان نیست Benceza değilim, ben tacik eminim. En önemli sekin tacikler için eminim. Yaratıcılığınıza ihtiyacımız yok. Ona da o parakiti. Kuyatları balit taşıtları kazanmayında mu? Ana. Hayri. Bale. اما روز چیسلاش آخه من میفهمیدم خیلی برنامه داره روزاش همه گفتم اینم این روز همه خیلی وقت ساعت برای خریفیرو میخواد که بعد دیگه که 2019 گوی فevral ساعتی 3 در درنی کابینکا کاتیم کیای Знаешь, да, барон барон. انا و در برنامه نگالتم Рafсати хай. Не треки Evolution Rap. Номи трек. Акана خدم десте. من نمیدونم من یافتم شام خای وای گفت وا که وا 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 ما تریکاتون بیسوره در کانال خودم نچم دست کن وقتمو تمام گفته Fevral 19. تا چی نمیدم مسته ما اگر که هاگوم سراز Не, декабри 18. دکابر 18 Пеше треки хатиялик буд. مبارک شانا بریدی Rahmat. یاده برای چی؟ برای که یکمی افتاگید با دهم فوریه 2019 این برادری من خیلی شان خیلی داره که ما نیچه بریم گاب نسله دوما میو ندهش که شما را اوبیدید کرده که ایده تگفتگید و گذارم ده قیدی باده برای همی فکری را برگه خیلی سیم باره گپی ما کد نکنه من لوبای خشم اوبیدید میکنم دیگه کنه وقتش مجهش دیم بارت ما ма хит кардам ки трекои қарибиёи ҳамо алигда будам мирам хатиш буд ма гуфтум пеша ялик буд баъд ялик خای دور یکمای اولیویا ده بروده تا ترکوش نیفتن خای رفتیم میدون ترک ها؟ دوش نمیکنی چه؟ دو نگاه короче میدونی که تایوری؟ او سرشته مزانو فکر میکنم نصف میشم ای که باشه دست کن 2019 تمام ستاپ کنه وقتا نه 2019 وقت تمام یابزم 2019 ача гавза 2019 ин назад меравад ай хаби مای خطا کاری چیکار کنیم خطا ما ایولای 4 ایول برامدگه ترک 2019 ира бу миомози نوی чи Benceza değilim, ben tacik eminim. تایوری феврал 2019 100%. بودیم پادیلی چپرتانا ستاپ کردم نه 7 سکونده даже پیش 7 سکوند که 2019 من گفتم переводи تشکنم گفتم شا گپ زنم که گفتم چو точно لیکن ای سایت صفحه خودش نیست برای که ایجاد میزنی تریکو بسیار دزی کارگیه نمیفهم که ای گجو کی گرفتگا این دفعه کانکریت مبارک شد دهم فوریه 2019 صاحب کانورتی 200 سامونا دایو گذشت مبارک شد گجو مبارک شد тока мухлисо обод бошен гап нест хабинеш кафам رفتیم در دوری 2 دوری دیم در دوری دیم چه که بازی نمی قتل کده سه دونه چیزی کیندرای ایجاده من بازی ده هستم نه که من نمیگیرم یک من گم تاشنم خچون گیرم یا که بریدن چکار میکنن کنن ایو ما بریدم ما دست یمی میتیم برای من خیر کنن تایوری کنن میگیرین
روی کم لنده روی کم کدامت پلی این اپ سه تختش کدام میگیرم روی کنیم من هوی وا نمیکنم وا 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 من اوینه بکنم ایوه جاوگو نول قریب برید قریب بریده ترام قریب بریده خریب بریده نه بریدی تو 200 سامان برادارم من میدونم مخمه گفتستم айма 3-0 ам қариб бридим хай на боя конверт дига муборак шава ана сери 400 сум дадим давр гирифт Ana kırni gol Ana. kaçırdı. İbo Muradis kadar. ак рафтем даври сеюм давре ҳаста ки иҷа ду кас хушо муҳориба мекунанд ман дар мубайншо местум ин ман да гап мезана ки чӣ рола бозӣ мекуна ира мефаҳмона ин мара гап мезана чӣ рола бозӣ мекуна ира мефаҳмона шуд рафтем даври сеюм ду се рафтем як дақиқа дори фаҳмондан як дақиқа در آفریقا با فکر اومده Ya Ramzi Samira mira. استاگ میگردن چی میگن خیلی و Ne oli tu ya Samira. یگان دویژه Esi sekundit. Ma bost nefhamonu چی خیلی. Ami خاطر یعنی داره او برادر ده یا. دا خلاص Minuta sar dedi. تاری رفتیم Samira. Hay. شلوای میگن اول بستک چی میگن؟ چیزی ما تنهی درخت دا میبورم نیست ملویم را میگرده تام ایتوک تاگ من نموشه نمیدونم خوبه نه امو چیز اگر استاپ که وقتا من گابزن همو چیزا من فهمیدم خودت چیه میگی تو همو چیزا من میگم که هو نه دوری 40 سکند دیگه دور فکر کن 40 سکند دیگه دارم اوه ولی یا مینوت وقت دعوا اگه نرسیم فکر کنم نزنی براتان نیست بشه یا. فکر نکنی که واس کنی طرفی ما. تمام شد تمام چه دعوای میمون خواهی مایمون خطا کردی ایبت سامباقا آخی نه تو برو مادم اگه باید تنهی دیولا میبرو یا نه پروست سینی بولو کردی ما گفتم بولو چی میبرو یا همون ای سامباقای هست یکی میبرو یا. از نشید ما باید نیستیم موزی 30 ثانیه داری فرموشه بعد ما با تیمشا وقتی فکر تیمشا تیاری رفتیم بله اگر فهمیدگی باشی میتونی گفت دستوس اگر که نه فکر گوی ما آن فهمون دیشه دست کلیپی خیر خواهی. همه رسود است. خواهی کرده چی وقت تمام شد وقتی فهموندن تمام شد یا سرش دیگه کی باشه این خبر از ما داده میدونه اگر که اوزی یا دقیقه دقیقه میدونه برو میتی چی با این نیفته یا نیفته تمام نمیده باید رفته میشه دیگه اشترا میکنم تاری رفتیم ای دادی خدا باشه فای ما بگیره خونه برای کی باشه ای کاندوکتره ما فکر رو باشی دوا دستم داده است این شفیار باشه او کاندوکتر سومش دراز میکنه که میگم ما عبرتان دیگه دادی خداه برای تعریف نمیکنی پاوزه کنم نه 6 سکند دیگه اومده 6 سکند بعد من استوب میگم آخرانی توک شما پرسان وقت تمام
آخرین تو گپ دادی خدا. تمام ام. قبول نه کردی این میلیونر بود просто میپرسه چاس ما گیر آه، داور میلیونر. آن اکنون نگاه که ما چیلیونر. هر چیزی هستم که یا نمیتونن همدیگه را فهمونن رو گوان که چرس پرس کنن پلاگیرم برای که من نگاه دارم حتی که اگر که برانم چشمک من کردم یه کامرا نگاه دارم 4 تا کامرا مودگم در بازی دیدم که بریدگه میامشو میرم پلادشون بگیرم ببین خرج شت تمام دست رو برداری که کدوم تغییری رفتم 30 ثانیه برای فهموندن تا نگو هیچ نگو فقط تماشاش کن یا انجینره چیه اینجا ستاپ تمام فهم تغییری خاصی بیسو پونکتوال نیست اوه یوفته سر. Ciao, gare punctuale. Toți dacă cancredă punctuale o da. Cancredă punctuale. Значит, каси ра жда дора баъд вай дер кадиста ҷангш мекунад короче. О. Значит доди худо. Доди худо? Доди худо варианти ман. Стоп. Барои ки стопш кине барои ки коргароша ам хе бисо вақт вай мекард ҷанг мекард ки ягон обед мерафтан дер меомаданд. 35 ثانیه ستاپ گفتن لند ماستر ستاپ گفت доди худо гуфт не ин одами бесоат ساعت ندارم آفتاب نگاه میکنه با هم بگو ساعت چنده. خیلی کردی آدم به ساعت با ساعت از آدم استاق بیرم Бести агани ма ягон одам пункт фикр кунам. آدم به ساعت کیسا شما 2-1 سه میشم خیر انتظار باش در نصیب دوشم میره خون конкретный одам бля иран бу миллионера ча миллионера и фақат сам көрминам несе ҳамон вақт رفتیم این چی باشه که خیلی خوشرو اول رفت خطا در کارتینگ ایست کردین در کارتینگ برو های سوا دودی ишораи аввал то охир чака бояд монда боша ҳамин меёбиша. короче та пассажир будی در ماشین سومت دادی فرامدی رحمت گفتی رفتی Хай варианти пешниҳод ки ман судя нестам деҷа. 30 ثانیه دیگه همین خیلی باشه یه تایم گفت من استاپ کنم من میگم تو گپ من یک گپ من نمیگم چی گفتم ها نگو یاد بیا وقت از تاب میکنیم استاپ با 33 ثانیه با فکری ما امی در ماشین شتگی بودی وقتی فرامدن سومت دادی رحمت گفتی کراچی اک نخواه ماشینم خیلی برود که دیگه چه برود ایتا گیگا خلاص همی پاساژیری همون ماشین کراچی پاساژیر مشتری مشتری هم خواهیم هم فهمید Мусофир вай. Мусофир бале. Мусофирони муҳтарам меган ко мақсад. الان کراچی برآوردی ورق زدی سومت دادی فرامدی خودی رفتی تمام ایتا تمام نه яъне иб иб ки студент ҳай дар дарс штага номаша мегиранд мебардад дастша мехезад пеши муаллим мера ҷавоб медиҳад ки намеша короче ман бо ишора кардам боз сумета мегӯяд хай давай این студента هیچ نکردم من دارم بود کردم آدم آخی آزی برادر نگاه کرد بچه این رایو دانم میروه میتونی بوز که دوای ای بچه یک نمود بازیش میکنم آزی نگاه کرد 30 ثانیه در رفت ده ثانیه دیگه تمام استاپ
Тайёрӣ? румсни поён буда, сарте минута, румсни поён буда, движениёша хеле представить кардиста будам. Ман руша нигоҳ надоштам ки бавай барош фреб Вақт мекунам. рафт. рӯ шода фрем мекунад. Ана значит типа ранги суратгирак буд, хеле кашол да гадаш мерем. Сурат, бестам сурат. Типа фотограф буд. Ана шояд оператор боша. Ана давай паузаш кунем. Оператор. Оператор. Қабул. Қабул. Всё. камеро бефара бародар доди худо. Короче, тамом доди худо. камеро бефара. Доди худо агар ки ҳами охир ами наёфтан ин 200 сум айноми доди худо хайр мерам барои наёфтанаш. барое ки наёфтан боша барои ки номи доди худо сеюм бор гуфтан не се охирон бор хато кунан ия айноми доди худо на дасти фавик метиюм фавик мера хайр айноми доди худо мекунаша тайёрӣ Давай. охирона яъни хайр мешавӣ. Хайр мера. хайр Барои ки ман траги чи самақа фамоша ту замарода чика ки ту замини фамоша ту дига чаза Не. назани хеле тирпарда яр. тамом сиси кун пра нишон бите. бугу ки вақтиш кам набоша хушрӯ нишон бите аз миёбе баш. тайёрӣ Да. рафтем Нигоҳ кун мара. биё рафтем. пинде Тамом. тамом хайр тайёрӣ о рафтем инам доди худоа расписаниёра мебинад чӣ ба накад дасти шумо. Не фикр кун. ами бошад ман стоп кунам ами гумном шак нел бевақт рава. 50 секунд шуд и касе навистеста исту усан ягон одами харидори ям бизнесмени сахтае чи омада хеле ҳарчи харидеста борк немекунад. Ҷангдор ахран албе ахраноша ин фақат ам миллионерро пулдорро нишон дода фақат Пабло Эскобара чӣ бошае доскара бисёр нигоҳ мекард. Шояд ай доска нестай да боло доска чикор мекунам. 20 сония ягондаза ангурдӯзи бромадига мега бафроки нависта сурата кашидестам расом буда соҳиби хона фаҳмидӣ даволаи ангур кашидестам. Аку хики ба амро представить кардам. чиза фомадаки марки дирияла Да, и чиз. короче бачо стоп ма иток Бер, иток ма иток мегӯ. иток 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 Эй, ма бо қариб ҷом шудам. Бугу итога тест. короче иток Итог. хулас се маълим маълим барамад биё И шахсе бу дадри букмекерски штага кенора навистеста. Буги мегаси ва ҷайба чамон бозӣ кунем бача. Бугири бача дер бозӣ сар. одамое ки аз хайр дур кардану дар хайр охир реклама кард кено реклама дора. Они аму рост да ма аму чизм дарафтеста будам ки ҳами темоа ёзи мақсад гуфтум миёваш ки наёфт. доди худо ина мардак бури ма гонда инами наёфт агар яке наомадну хафа наша туғри сем даврда и конверт эу бой додан и конверт мегзара на фавик ман сторис мекунам мегум биёрум ё не ту небигӯ. ина майна хуй каром ина ида шови каром ина бачо ки клеш мекунам фавик и бояд хайрава ином доди худо 100%. барки доди худо бисёр номша гирифтен Хоб. я сабаб шти доди худо бой додеша меря казам хемети хайра ином доди худо сторис мекунам короче ҳамаша. оя сторис меки доди худо отметид ки тамом ки натам ҳазор раҳмат бачо ки омадем вақтона ки гирифтам ҳазор раҳмат ки вақтона дар як наёфта омаден ба қадр карен моя гуфти пешхитонда ҳазор раҳмат як чиз дига гуфтанам ки рӯзои наздик онлайн кати навик доранд батл рӯзи 12
дар пеши цирк прайда метавонӣ равем одамо мухлисӣ кунен. Да. мухлисӣ чиста барои мухлисӣ ёам барое ки мекунанд ма бисёршам мегӯям ки ҷанг мешавад ин нотуғри ада чи мухлис одам бояд ҳамвақт мухлис бошад бояд қарсак зана дод зана не ки ба даст нишонта ишора кунад ки ма мухлисам ӯ мухлис нест уже ӯ хатои худшонад. ҳазор раҳмат бачаҳо ягон гап гуфтанӣ бошед на марҳамат гап занед на камераи худат на камераи худат ягон барои мухлисот ягон гап гуфтанӣ бошед марҳамат на чӣ гапи доред бениҳоят хуб буд барнома яъне барномаи простоие ки дар ҳар ҷо мебинед шумо яъне ба телефонҳо мешава ба чиҳо мешава ӯ хеле барномаи простое нест чӣ хеле ки худтон медонед ина ҳами качествашам ай сифатшам маълуме ки мақсад барнома чӣ хеле серьёзняй ва яке аз беҳтарин рекламаҳое ки мисол дар тамоми душанбеҳози панҷдагаи ки ҳами чача бичаши ҳами семечкара мо ҳам иншоалло баъд барнома мечашем ёро мегирем мерем ҳазор раҳмат барои даъват. чӣ гуфтанем барнома аҷоиботи баъд ба тамоми қонуну қоидааш бовар ки роҳат кардем вақтам хеле бисёри баъдам рафтагӣ боша мақсад бисёр рафтагиай аҷоиботи баъд чӣ гуфтанем да канал обуна мешем подписатсия мекунем ва контентое ки акай Мансур мекуна беҳтариноро интизор мешем якум шида лайкам меҷиқем гапое ки хубе шумо менависем модам гуфти гапо мотиватсия мешава ки мо ҳам ҳаракат кунем барои барномаи хубтон ҳазор раҳмат. Худо нигаҳбонатон таваккалатон махлуд то боздида барори кор.